Марҳамат, Opel Caravan, солиш 97. Простой, мотор 1.6. Ҳолати салонаш простое. Пробеги 301,066 км. Коробка механика, лук надора. Солиш 97. Бихай простой, ҳолати мошина бубинем бачаҳо. Папирус. Чӣ? Ягом чӣ надора, ҳамаш буда. Газ бензин қойдаи кор мекунад. Рақами телефон чанд ака? Рақами телефон 93 93 814. Ҳуйка акаунчира 59 59. Ҳуйка чиё шамя шом те бачакора ки мақсад ягом ҷо. Марҳамат, ҳолати моторша бинем. Ина ҳолати моторш дар чиш партофта сам ягом ҷошина. Не. Навай. Мошина асад кӯҳнаи тарсуда нест. Марҳамат, касе гирифта мешавад, тамос гиред. Марҳамат, Opel Vectra, солиш 95, газ, бензин. Ина ҳолати мошина бибинед. Асад чапҳо миёна ҳай. Ина рақами телефоншоне мақсад мондагӣ. Коробка механика. Хоб пробегаш 197,593 км. Нархша чанд гуфтем? 25000 сумага бо арзон мешавад. Лук дора. Каси харидоре, марҳамат, тамос бигирем. Рақами телефон дуруст аст? Рақами телефона дар экран овардем. Марҳамат. Рақами телефон 301008 988 301008. Тем салонаш хуб, нархи 60000 сомон. Наберга салон шавидем. Коробка механика. Пробегиш 174826. Мақсад марҳамат, моторолик. Рақамҳои телефонашон инҷо ҳастад, ки соҳибиш нестед, кас агар хоҳиши гирифтан дошта бошад, марҳамат, занг мезанем, мепурсем, ки соҳибиш нестад. Марҳамат, Starex, солиш 2000, дизел. Хуб. Ҳолати балонош навай, навзадага. Хуб. Ина рақами телефоншони ҳастай. Хуб, салоншоне марҳамат бинед. Нигоҳ ҳамаи аппаратураш кор мекунад, печка, мечка, дигар кунад, электропакет.